хонаи фурӯшиша ҳастае, ки рӯи монкадан дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ маҳаллаи Гулпарвар. Анаи хонаро тамошо кунен. Просто хона зури бад ғалтид арзонишмондан ки савдо шава. Духонага 56 метри квадратӣ. Дар 4 этаж, доми 4 этажа хона дар аввалин этаж қарор дорад. Рақамҳои дастӣ WhatsApp шуда ҳозир занг бизанед, маслиҳатка бигиред. Адресҳоро гӯш кунед бачаҳо азиз. Об светаш постоянный. Ҳуҷҷатҳо 100%. Бания ва ҳоҷатхона ҷудо отдельный. Мактаб наздикиша, хоб масҷид, аптека, бозори Корвон наздикиша мега. Бо ҳама чизи чораш савдо карда мешавад. 480,000 сомон нархша мега. Муомилаи созам карда мешавад. Ремонтҳои фасони хушрӯи замонавӣ. Духонагаи ремонти фасон 480,000 сомонӣ. Занг бизанен, маслиҳат карда бигирен шава. Лайкҳо рамонен. Хонаҳотонро ангам яка видеонавор карда роҳӣ кунен. Наворҳои баъдна дар YouTube, TikTok, Instagram реклама мекунем. ҳаракат мекунем без посредник. Дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда битем бачаҳо азиз.